Як, ду, се, ду, се, як, ду, се, як, ду, се, чор, ду, се, як, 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 ду, се, чор. Ҳамди беҳад мар Худои покро, он ки ҷон бахшид мушти хокро. Салому дуруди бепоён ба ҷумла бандагони Худо, ба ҳамаи меҳмонони азизу олиқадре, ки аз дуру наздик қадами муборак гузоштанд имрӯз бар ин диёри зебоманзара, диёри овозадори Лучоб. Хушомадед мегӯем. Қадамҳои мубораки шуморо нури дида тоҷи сар мешуморем. Аз номи аҳли деҳаи Лучоб, аз номи ҷавонмардони деҳаи Лучоб якояки меҳмононро хушомадед мегӯем. Қадамҳои мубораки шуморо нури дида тоҷи сар мешуморем. Мегӯем, ки шуд мунаввар аз қудуми дӯстон кошонаам, хона фонус гашту меҳмон шамъ, ман парвонаам. Ҳаматон хуш омадед, меҳмонони азизу олиқадр. Ва имрӯз, чун анъана, дар диёри мо, дар диёри зебоманзараи Лучоб, рӯзи наврӯзист, ки мо ҳамагон дар арафаи иди Наврӯз қарор дорем. Ва ин ҳам бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки Наврӯз ҷаҳонӣ шуд ва дар тамоми 50 кишвари дунё Наврӯзро ҷашн мегиранд. Ба ҳамин хотир ин иқдоми бисёр нек аст. Ин ҳам бо дастгирии ҷаноби олист. Ба ҳамин хотир имрӯз дар ин диёр рӯзи Наврӯз аст, рӯзи хурсандист, рӯзест, ки мо бо ҳам қувваҳои худро месанҷем, ки мо мебинем, дар як сол чӣ қадар қувват ҷамъ кардаем ва чӣ қадар қувват сарф мекунем. Саломат бошед. Наврӯз ҷаҳонӣ шуд, то бод чунин бодо. Наврӯз ҷаҳонӣ шуд, то бод чунин бодо. Пайки ҳамогонӣ шуд, то бод чунин бодо. Ин суннати неки ҷамъ бар халқи ҳама олам навбоваи сонӣ шуд, то бод чунин бодо. Ва пеш аз он ки мо ин майдони гӯштингира оғоз кунем, варзиш оғоз кунем, инҷа намояндаҳои ин диёр, раиси маҳалла, раиси ҷамоат инҷа ҳастанд, судяҳо ҳастанд, инҷо меоянд, ҷамъ меоянд ва судяҳоро ҷобаҷо мегузорем. Бачаҳое ки майдона нигоҳ мекунанд, ҳар якташа дар як кунҷ монда, ҳамон ҳар як кас ҷои худша нигоҳ мекунад, дар ҷои худаш ҷавобгӯст. Ҳар нафаре ки дар як ҷо мемонанд, ҳамон ҷада ҳамон бача ҷавобгӯяд. Агар гудакуш пеш омад, ҳамон бача ҷавоб мегӯяд, ҳамон бачае ки дар ҳамон кунҷ мондагӣ аст. Ба ҳамин хотир, бачаҳо, биёед. Ҳамин майдонмон майдони калони хушрӯай. Бачаҳое ки дар байни майдон мемонем, майдона нигоҳ кунед, майдонмон хушрӯ боша, паҳлавонҳоро хушрӯ тамошо кунем, як лаззат барем, лаззати наврӯзӣ барем. Наврӯзи ҳамаи шуморо самимона, аз самими қалб табрику таҳният мегӯям. Бигзор Наврӯзи оламафрӯз ба хонадони шумо шодию нишоту хурсандию хушбахтӣ орад. Наврӯзатон муборак бошад. Наврӯз хуш аст, рӯзаки Наврӯз хуш аст, сар дар бағали ёри дилафрӯз хуш аст. Халқони ҷаҳон гӯянд бо айшу тараб, бар мо падару модари дилсӯз хуш аст. Хуш омадед, меҳмонони азиз. Ва Ҳоҷи Муҳаммад, раиси маҳалла, раиси муҳтарам, марҳамат, шуморо даъват мекунем. Биёед, бо як дуои нек ин майдона бозиша оғоз кунем. Барои муайян шудани судяҳо, нафарое ки майдона нигоҳ мекунанд, раиси муҳтарам Ҳоҷи Муҳаммад ҳозир муайян мекунанд, ки кӣ дар куҷо меистад дар байни майдон, кадом судя сарсудя аст, кадом судяҳо ҳастанд, кадом бачаҳое ки майдона нигоҳ мекунанд. Марҳамат. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, меҳмонон, ҳама каса хуш омадем. Вақтам кама, як борон меборад. Иншоаллоҳ, мусобиқаро сар мекунем. Довари асосӣ Бобои Ҳориф сардовар, ҷонишинош Ҳилол, Бобоҳаид, Ҳоҷи Хушбахт, Ҳоҷи Ҳайбулло, чор нафар. Дар кунҷо нигоҳ мекунанд Эҳсон, Ибод, Насиб, Сунат, чор нафар. Дигар ягон нафар роҳбарӣ накунанд, ягон нафар дигар дони маърака надоранд. Илтимос, ягон гапу ҷанҷоли гапи зиёдтӣ нашавад. Ҳама каса бори дигар хуш омадед. Якояки шуморо ба ин иди баҳор табрик мегӯям. Аз номи аҳли маҳалла наврӯзтон муборак бод. Хуш омадед. Салому алайкум, меҳмонони азиз, ҳамдиёрони муҳтарам. Пеш аз ҳама нигоҳ кунед, ози маълум шуд, дар ҳаминҷа судья кияй, дар кунҷо мисодагӣ кияй, ҳар як кадомада маълум. Илтимос, бачаҳое ки монданд дар ҳамин чор кунҷ, ҳамин чор кунҷда ҷовуша мегӯед. Фаҳмида гире, ки ҳамин гӯштин ҳамин маънӣ дорад, ки каси кадом паҳлавоне ки дар майдон мақсад ки нотинҷу ягон вай травма гирифт, ҳамун кун ҷово мега. Фаҳмиде? Судья ҳаст, доктор ҳаминҷа ҳасти, доктор ҳама чиза тайёр кун. Як дуо аз як калони деҳа, баъд гӯштина сар мекунем, иншоаллоҳу раҳмон. Мераса то онҷа, ма ҳамчаҷон ҳамҷа дуо теама, маърака як дуо те, тинҷӣ гузарам. Аллоҳу акбар. Хуб, судьяҳо ҳоҷи Хушбахт, Ҳабибуллоҳ, Ҳабибуллоҳ ҳоҷӣ, ҳама ҳоҷия, иншоалло раҳмон, ки бояд маърака тинҷӣ гузарад. Марҳамат. Не, Баҳодур паҳлавон, ҳай, анамҷа шин. Иҷа биё. Саид паҳлавон аз Чағатай, Негрӯз паҳлавон аз Дурманбулоқ, байни ҳардушон 10 сомонӣ бо ҳайб гир. Иқбол обро. Аллоҳу акбар. Мос, мос. Бача. Ҳилол, бачаҳота нигоҳ кун, аз Чағатай, Дурманбулоқ уже гирифтаестан байни худошон. Бачаҳота биё. Э, пеши Баҳодур як каса шинам, пеши Баҳодур. Як ҳовли бояд дорад. Ҳар додагӣ. Соби, Баҳодур инҷа биё. Ҳар додагӣ, дар замин кор накунед, дар замин кор накунед. Эй мардум, Баҳодур паҳлавон аз Чормоғзакон дуюм бояшай. Собит паҳлавон Айлучоб, эй Иброҳим паҳлавон Айлучоб, байни ҳардуш 10 сомонӣ. Иқбол обро. Аллоҳу акбар. Ҳе, анамҷа бесевли, анамҷа шине, бачаҷоно. Анамҷа шине. Анамҷа шине. Хоб, биё ҷа, бача. Хафо, хафо, ина додиди, ҳамин хеле хафо. Не, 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 من чемпион. Каш охи. انا خوب كتير انا ها خالي قولي كل شيء. Умарҷон паҳлавон Айкосатарош, Алиҷон паҳлавон Айлучоб, байни ҳардуш 10 сомонӣ. Ҳай, анамҷараи бешин. Шине, ҳамҷада шине, гӯштӣ нагирем. Май, ҳамҷада шине, шине. Ана хел. Ҳоз бекоре. Не, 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 шумо медоне ки агире, Баҳодур агире, хатияи мо Ҳашимулло хати. Иброҳим хати. Маҷмӯъ. Yunus شين شين شين. هم مبني بقى. Сар додагӣ, сар додагӣ. Иброҳим соз гир. Отета нигоҳ накун. Сар додагӣ. Э бача дар замин кор. Сапи хеле сапедигӯр пеш мавайна. Ҳадам Баҳодур тайёр шав. Ҳалол! Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Баҳодур паҳлавон ҳалол. Бея, Баҳодур пеши ман. Инҷа ба Баҳодур инҷа. Э бача, победитель хати. Саломат, салом медаҳӣ. Бия инҷа. Э, инҷа накун, бир накун бачаҷон. Ман инҷа бо инҷа биё победитель. Ғолиб инҷа. Ғолиб ба куҷоӣ? Баҳодур паҳлавон сеюм схваткашай. Толиб паҳлавон аккосатарош байни ҳардуш 20 сомонӣ иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Ҳоҷи бекоре? Дуранг. Худатон нигоҳ кунам гире биёре сразу. Э ман намоло фирӯзгоҳ эй баҷон. Ҳоҷи бесте шумо. Ту победители пеши ман биё. Бале. Не сеюм победа баҷон. Не ҳоҷи. Очки. Саид паҳлавон. Беҷа бачаҷон. Номи ту чи ай? Бачки. Билол паҳлавон Айдурманбулоқ, Саид паҳлавон дуюм вайшай. 10 сомон майдон, 10 сомон айбод. Иқбол обрӯ бекоре. Аллоҳу акбар. Давай, вперед. 10 сомон ибод тайёр кун. Суннатулло пеши ман оҷа кашаше. Ҳамаша қафо кун, ҳамикра, давай. Ҳамаша илтимос. Давай, ҳамаша. Хезам бача, қафо. Қафо, э бача, қафо гуфтум, тамом. Ман фарёд накунам каси дар. Қафо бача, акалонка қафо. Билол ба чӣ худои дод? Кадом паҳлавоне ки мана гӯш намегирам, гӯштӣ намегирам. Фаҳмо? Давай. Меҳмоно хуш омаде. Чор кас. Бачи ибод зад. Иҷа биё. Бачи ибод. Ки ту? Бачи ибод зад, ҳа? Нашуд, нашуд, вай говзу эй. Бачи ибод. Ибро хедон онҷа ки бахташ худ кор накунам мегӯ бача илтимос. Ҳамонҷа хафа мекунам ама. Иброҳим паҳлавон Алучов. Саид паҳлавон Ачағатай. Сеюм ғолибияташ хати мебура. Байни ҳардуш 10 сомонӣ иқболу обрӯ. Аллоҳу акбар. Биё. Меҳмоно хуш омаде, меҳмоно хуш омаде. Маъруф паҳлавон. Хуш омаде, хуш омаде. Кани паҳлавоно? Баҳодур пеши ман биё. Э бародаро, паҳлавонои инҷа биё. Биё. Яҳё паҳлавон Алучов, Баҳодур паҳлавон ай Чормоғзакон, сеюм чорум гӯяшай. Хуб, кунем бародаро, дар инҷа ҳамин бачаҳое ки дар Россия ҳам ҳастанд, як чиним чироӣ кардаган ки симанда. Якума ина 20 сомон аз номи Билол Исоев дар ҳамин паҳлавоне ки 4 каса зад. Иқбол овро, Аллоҳу акбар. Кирм борина ҷум. Агар як бор нигоҳ кунам, то ду бор нигоҳ кунам, гапа па. Ина ҷураҷон. 4 сол баъд. Ёқуб паҳлавон Аякачағуз, Аҳмад паҳлавон Алучо, байни ҳардушон 10 сомони Иқболовро. Аллоҳу акбар. Бигиш. Баҳодур паҳлавон пеши ман биё. Кия инҷа биё. Боз так Баҳодура гӯшаша бушум баса. Ҳачу. Мана мегирӣ? Не баса. Багарне буштагир кунӣ боши баса. Ду маърака се ка таби хел Баҳодур ҷон инҷа. Ҳай биё инҷа, инҷа. Ҳар чо нашуд. Ҳа гӯш кунӣ. Хоб, Баҳодур қатъи мегирӣ? Не. Ина Баҳодур паҳлавон 4 каса зад. Паҳлавонои зани Лучо марҳамат. Ҳай вай. Ҳамаша ҳамаша суннат. Ҳамин суннат тараф акбар че суста. Биё кан инҷа. Инҷа биё инҷа. Инҷа. Номат чи аст? Баҳодурҷон. Ина Суннат дар куҷо? Сулаймон паҳлавон, Сулаймон паҳлавон сулолаи Бахшалӣ. Гӯштингир ино. Баҳодур паҳлавон аз Чағатай 5 каса зад. Байни ҳардушон 20 сомонӣ Иқболовро. Аллоҳу акбар. Ча ном? Э бародаро, ина паҳлавоно аз зали Ҳоҷиоллоян ино. Аббос паҳлавон, Парвиз паҳлавон, байни ҳардушон аз номи Ҳоҷиолло 10 сомон Иқболовро. Аллоҳу акбар. Мана, мана. Э боваид гир иноя. Абуллаҳ паҳлавон пеши ман биё. Абуллаҳ паҳлавон. Кани? Абуллаҳ паҳлавон. این میدان چپافتن میگیره وقتی وای چند эй бародаро, Саид паҳлавон 2 ғолибият дорад. Бачаҳои Лучоб Ҳилол вазни ҳамин да бачаҳо ташкил. Инҷа биё. Эй мардум, аку меҳмонам ҳар ҷо омадшуд, мана Фариз паҳлавон Айварзогез. Хати Саид паҳлавон аз Чағатай, байни ҳардушон 10 сомони Иқболовро. Аллоҳу акбар. Беҷа бача. Гӯш кунед бачаҳо, ина Иброҳим паҳлавон ғолибият дорад. Алучо байни ҳардушон 10 сомони иқболу обрӯ. Аллоҳу акбар. Судья. Эй мардум! Баҳодур паҳлавон хуш омадӣ. Аллоҳу акбар. Давай. Башина пушон брош. Чӣ хеле задӣ, на? Баҳром паҳлавон Айдарабедо, Сулаймон паҳлавон Алучо, Бахшалӣ 10 сомон тайёр кун иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Эй, ино ман Суннатулло, нигоҳ кун пеши ман да ҳеҷ ка намонд. Кия нома? Ҳа? Абдӣ. Чил андоза ин пушбардор. Юсуф паҳлавон, Абдураҳим паҳлавон байни ҳардушон 10 сомони иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Бекорӣ. Э пеши вайра. Париз паҳлавон як ғолибият дорам. Маҳмуд паҳлавон Алучо байни ҳардушон 10 сомонӣ. Ҳозир намҷа шинем бачаҷоно. Ҳе намҷада. Опа. Абуллаш паҳлавон. Абуллаш паҳлавон Алучо, Абдулло паҳлавон Айдурамло байни ҳардушон 10 сомонӣ. Ҳе унҷада шине ҳозир бачаҷоно. Фақат ғолибият қади бачо. Сулаймон нигоҳ кун, Сулаймон. Сар додагир дар замин кор накун бача. Сулаймон зур буда. Сар додагире, сар дода. Судиё нигоҳ кун, ягон кас маим нашавад. Судиё нигоҳ кун. Ҳамин дидӣ ки кам дар вазмаш, вай нигоҳ даро ҷудо кун. Ҳамин паҳлавони сафедак техникаш зур буда. Гӯштии ширин рафт шуда. Кадом? Намедонам. Дурмамлуқ нест сава? Нест. Дурмамлуқ шиштагиам. Дурмамлуқ мардум, мардуми сари кӯтоҳ. Ина дута чӣ? Довуд паҳлавон аз сари кӯтал, Ҷасур паҳлавон Алучо байни ҳардуш 10 сомонӣ. Ҳе анамҷараи ҳоли шине. Давай. Шине амҷа ҳоли шине. Шине. Э бача беру. Halol, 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 halol. Фариз Юсуф Паҳлавон як ғолибият дорад. Ту чӣ? Наҷиб Паҳлавон албач. Э мардум, бачаи Саид Мухтор Паҳлавон. Ям дадири бозорай. Хоб, тайёр шав. Юсуф Паҳлавон дуюм муайшай. Иқбол обрӯ 10 сомонӣ. Аллоҳу акбар. Ҳей, ана онҷа шини аҷоиб бачаҷонон. Фарис Паҳлавон пеши ман биё. Ҳоҷи Ҳаймулло. Ҳей, наун фавай гиред. Бача Саид Мухтора. Эй бача, суннат ҳамин тараф шуд. Ҳей, ана паҳлавон ду пут. Парис Паҳлавон Айварзо. Аноми ки? Биёр иҷа, иҷа берохман дад эълон ки ма дурӯзи нахел нағма мебинад, то даксер надура якам. Аноми? Эй мардум, аноми Беҳрӯз Паҳлавон 60 сомонӣ, аноми Насим Дурманблоқия зад. Беҳрӯз Абдуллатиф Майдон, ино 60 сомонӣ. Ма судяқам. Иқбол овр, Аллоҳ акбар. Эй бача, чор кардисана? Гӯш кунед, бесте. با سعی مختار سوزا حوجی شش بار حلول زنه با حلولا با سعی مختار دوم پهلوان اثری کوتل انوشیروان پهلوان کوسه تراش بین هر دوش 10 سومانی اقبال. الله اکبر. هیچ شینه گوشتی نگیره. مرحمت من فریز پهلوان ایوارده و گست سه غالبیت داره. بیایید. иброҳим паҳлавон Айлучоп, Фарис паҳлавон Айварзобгез. Фарис се ғолибият дорад. Иброҳим якум дастшай. Байни ҳар душон 10 сомонӣ. Иқбол обро. Аллоҳ акбар. Ҳеҷа шине бозӣ бо вай мешам. Ҳо, иҷа биё бачаҷон. Далер паҳлавон дамиҷа, Далер паҳлавон. Далер паҳлавон, Иброҳим паҳлавон Айлучоп, Юсуф паҳлавон Айсари Кутал. Байни ҳаршон 10 сомонӣ иқболро. Аллоҳу акбар. Ҳеҷа бесте. Давай. Тамом. Яҳё паҳлавон пеши ман биё. Яҳё. Алло тагара. Довуд я? Довуд паҳлавон як ғолибият дорад. Юсуф паҳлавон Алучов байни ҳаршон 10 сомонӣ иқбол. Аллоҳу акбар. Ҳеҷа бесте. Шине. Тез ҳар шумо ҳар ду гӯштӣ намегиред дигар. Ама хафо бесте. Тез кине. Майли охи бачи, тез як хафо. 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 Билол. Паҳлавон Айдурманбулоқ. Ҳар дута ҷувов. Аллоҳу акбар. Ҳей, оҷе. Давай. Давай. Ибо дурӯғ нагӯ. Ибо дурӯғ нагӯ. Абдурраҳмон Паҳлавон. Айлучов. Довуд Паҳлавон Айсари Кутал. Довуд Паҳлавон сеюм дуюм ғолибияташай байни ҳар душон. Бародаро, пуле ки аз берун мебиё эълон куне. Аноми ки? Ҳамин ҳамин. Абдурраҳмон Паҳлавон дар аноми падараш Асомиддин 50 сомон. Ина Довуд Паҳлавон аз сари Кутал дуюм ғолибият дорад. Иқбол обрӯ судья Ҳайбулло. Аллоҳу акбар. Давай. Харис чӣ мегӯяд? Харис нагирад. Умар Паҳлавон Аллучов. Оятулло. Чӣ ном? Абдурраҳмон Паҳлавон ғолибият ба даст овард. Ҳей, аҷнашин. Оятулло Паҳлавон Айдурамбулоқ, Умар Паҳлавон Айлучоб байни ҳардушон 10 сомонӣ. Иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Абдурраҳмони Суруш Паҳлавон Акостарош. Абдурраҳмон Паҳлавон дуюм ғолиба дар Алучоб. Якум даст дар оташ 50 сум мондагӣ буд. Ина 10 сум ай майдон. Бо кияд? 20 сум ай майдон. Иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Доктор қабул кунед. Доктор қабул кунед. Эй мардум! Парис Паҳлавон Айварзобгез 4 та ғолибият дорад. Паҳлавонои Лучоб. Ин қасди ман гуфтестам. 50 сомон дар номи Абдурраҳмон Паҳлавон, 20 сомон майдон. Иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Иброҳим Паҳлавон Айлучоб, Фарриз Паҳлавон Айварзобгез ҳар душ ғолибият доранд бачаҳо. Байни ҳар душон 20 сомони майдон, 20 сомони ай Билол Россия. Иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Эй мардум, эй мардум, кам кам. Эй мардум, Абдуқаҳор Паҳлавон Айлучоб, Муҳаммад Наби Паҳлавон Айлучоб байни ҳар душон 10 сомонӣ. Ва инҷа кумитаи заминсозӣ ҳам ҳаст, ҳузур дора. Хавоз бачаша гӯштиша мебинем. Баъд дар шуд вагон фикр. Аллоҳу акбар. Ҳей, уҷа шини ҳар дули. Шини, бекор ина гирен. Фақат ғолибият хати. Яҳё паҳлавон кани Яҳё паҳлавон. Биё бача. Оҷа гӯш кунӣ, Суннатулло, э бача. Охай нигоҳ кунӣ. Юр хафо ба каси хафо ба. Э бача, бироям. О, Фарис Варзобгес. Не ки вай бачаам хушрӯ мегира. Ҳам бачакам хушрӯ гӯшт мегира. Ин сағираи Варзобгеси паҳлавони калона. Суруш хушрӯ хушрӯ суруш. Эй мардум. Умар паҳлавон Айлучоб, Париз паҳлавон Айварзобгез. Байни ҳардушон шумо қафо бест. Қафо, эй! Чӣ унҷа? Эй! Таҷо хушрӯ Чӣ? Чине? Нест, нест, нест. Бародаро, меҳмоно гӯш кунед. Ҳама мо алҳамдулилло мусулмонем. Як ҳатта инҷа нигоҳ кунед, ака ғолибият овар гуфта, маим накунед. Илтимос. Ҳама мо хеле кор мекунанд ки баъд душоки паҳлавонро мегирӣ. Ҳеҷ нашин. Ман нигоҳ мекунам, хади касе гирифта. Хади ава мегирӣ? Иҷа биё Фарис, иҷа биё. Ина ин мешавад. Фарис паҳлавон Айварзобгез. Анушервон паҳлавон Акосадарош. Байни ҳардушон 30 сомона майдон Иқбол обрӯ. Аллоҳу акбар. Маҳаммад ҳоҷи хушбахт судья. Ин бачаҳо қурути тайёрай барои вай. Тамошо кунед. Ха набиёре пеш ман, аввал гав занед. Бузбалай ҳам бошада ки мезанад шовузи. Илтимос, ҳамин касе ки паҳлавон пешниҳод мекунад мағлубият дора, судьяҳои бай контролировать кунад, ай берун ҳози як гапи дига мегуфтам, ман хафа мешудам меҳмон. Илтимос. Иброҳим паҳлавон Айлучоб, Абубакр паҳлавон Акосатарош, байни ҳардушон 10 сомони Иқболовро. Аллоҳу акбар. Гир. Акбар паҳлавон Айлучоб, Муҳаммад Наби Айлучоб, байни ҳардушон 10 сомони. Ҳеҷ равишине Иқболовро. Аллоҳу акбар. Лучовия гуфтам қурути ба. И бача Варзобгез. Э хия 6 бор ҳамин хеза. Ҳалола. Ҳалола. Ҳам бача 6 бор ҳамин хел бардошта. Бас кам қайда. Эй мардум! Эй мардум! Абдурауф паҳлавон ай офис қишлоқ. Талабгори ҳамин вазни хуш хади хади любой кас мегирам мегам. Ғаниҷон паҳлавон аз Чағатай. Байни ҳардушон 10 сомони иқбол. Аллоҳу акбар. Ҳоҷи хушбахт нигоҳ кун. Ҳоҷӣ 20 сомонӣ майдон иқбол обрӯ бо ҳам қасдай мекунад. Аллоҳу акбар. Хушру хушру ана ин хекне мешавад гуште. Фарис паҳлавон даҳанаи паҳлавон Аличов. Варзобгез. Соперникаш Аличов. Сино паҳлавон ай Дарабеду. Номерҳои табои назар. Ҷолиб аст. Байни ҳардушон 10 сомонӣ, 20 сомонӣ аз номи Билол паҳлавон. Ҳоло ҳамҷа шине? Ҳамҷа шине. Я Члучови, я ҳамун Варзобгез. Аз номи Амон паҳлавон дар номи Абдураҳмон 10 сомонӣ. Меҳмонои Якачағуз ба номи акаи Ҷалил дар номи Абдураҳмон паҳлавон 20 сомонӣ дигар. Гирифте. Иқбол Аллоҳ акбар. Дастма. Эй, ҳам байкина бачаҳо. Одаме ки пул меорад, номошина таш нагире. На дасту фоидаш муродаме ҳисоб каранги. Кияни, иҷа биё. Тамом дафтун ба суд. Ҳамин намегирам кун дигар, намегире ки тамом. Баъзе ҳам хату шок дорад. Ин хадилу бо кас. Бура дашот. Тез. Тез. Хадилу бо кас мегири. Нома. Абуҷо. Муҳаммад паҳлавон асари кутал вазни худаш хадилу бо кас хати мегира марҳамат. Ҳами эй бача, эй бачаҷон, ҳами вазни ча ту меҳмони ма та ҳурмат. Хафо. Мегири хати ҳамин ки. Илтимос. Муҳаммад паҳлавон аз сари кутал, Муҳаммад Солеҳ гӯштиша чанд бор дидагем? Ай Чағатай. Байни ҳардушон 10 сомонӣ иқбол. Аллоҳ акбар. Ҳай оҷа шине. Куҷо ҷун пеш мебарад? Мардум, судяҳои байн Ҳилол сартренери ҷамоати Лучов. Не, ҳоли калон на, ками кӯдакҳо тиқади борон иншоллоҳ рамон назана. Панҷарак вазна уже бардоштан дар кор, якум паҳлавони вазни калон. Ҷонибек паҳлавон аз Ҳофиз Қишлоқ, Исмоил паҳлавон Айлучов. Байни ҳардушон 10 сомонӣ иқбол овру. Аллоҳу акбар. Ҳай ҳамҷа шине бачаҷонам. Илтимос. Яҳё паҳлавон. Яҳё паҳлавон. Яҳё ай тараф бе шумо. Номи шумо. Яҳё паҳлавон Айлучов. Умед паҳлавон Айлучов. Байни ҳардушон 10 сомонӣ, номи Фаёз 10 сомонӣ. Ҳабиб пул дорӣ надорӣ гавзан, Маъруф пул дорӣ надорӣ гавзан. Меҳмоно. Иқбол овру. Аллоҳу акбар. Ҳей гузишине бачаҷон. Ё айлеса. Биё иҷа, иҷа. Э бачо, илтимос. Ҳилол. Ҳая, хафо кун маҷмӯа. Ҳаме, ҳаме. Э мардум, мардум гӯш кине. Хушдил паҳлавон ай Муғулло, Ҳабибулло паҳлавон Айлучоб. Байни ҳардушон 20 сомонӣ, аноми ҳоҷи Хушбахт 20 сомонӣ, иқболу обрӯ. Аллоҳу акбар, судья ки худа намекунӣ. Ҳей, наинҷадо. А? Кадом не? Ягон тава ғайри э Яҳё паҳлавони ҷангӣ? Не, хафо бия сардор. Ҳамишаканаҷа набиё. Судья надора, э бача. Э бача, маърака намни бар мекунем. Сар додагир бача, сар додагир. Э ҷанҷол накун, ба як кам хира. Ничья? Ду ранг шуд ҳоҷи Хушбахт? Ду ранг. Биё. Иброҳим паҳлавон. Маҳмуд паҳлавон. Гӯш кунед, кани Алим. Алим паҳлавон акҷо. Аз Чағатай Маҳмуд Асариган. Пеши ман биё, пеши ман биё. Ҳалол! Э мардум, ман ҳе любой мусафеда худа бибират кун, фаҳмидӣ? Дар дасташ де, либосакота пӯш, хуш омадӣ бошад. Фаҳмидӣ? Қабина. Давай. Ҳе пешам любой мусафеда те. Тез кун. Хоб, як ва шуд омад. Мегирӣ? Ҳамин паҳлавон дар иқболро. Аллоҳу акбар. Давай. Деру. Биё инҷа. Э бача, чӣ кунӣ? Буро берун. Хафо ши, эй! Э хафо ҳарду. Тез. Эй мардум, Ҳилол, Ҳилол паҳлавон. Мардум меҳмоно, ина охирон инамин ду партия дар вазми майда аин рӯзҳо калон сар мешавад, илтимос суннат. Ҳама сур кун дига. Вазни майда сур кун. Омад. Наҷиб биё бача. Гӯш кунем бародарон. Сар додагир дар замин кор накун, натя даст даст. Атанате. Абулай даст нате. Солеҳ паҳлавон Аличов, Асадулло паҳлавон аз Чағатай, байни ҳардушон 10 сомони иқболро. Аллоҳу акбар. Аноми Ибо паҳлавон дар номи бачаш 20 сомон алайкум, 20 сомонӣ. Не, не, ғавса кард. Паҳлавонои паҳлавони наҳаи боаид гирину. Маҳмуд паҳлавон кани соперника? Кани? Э бача, ҳоҷи бес ман эълон кунам. Ту худат пеши ман роҳӣ кун. Гӯш кунем бачаҳо. Вазни ай 50 кило зиёд, эй!